Салом, ҳамватанон! Дар арафаи 28-умин солгарди истиқлолият қарор дорем ва аз номи худам барои тамоми мардуми Тоҷикистон, яъне дар умум, шуморо ба ин ҷашни бузург ва ин ҷашни воқеан таърихӣ табрик мегӯм. Ва албатта, барои ҳамаи мо шумо маълумай ва огоҳӣ дорем, ки баъд аз пош хӯрдани Шӯравӣ ё ин ки СССР барои мову шумо ба даст омад истиқлолият ва он ҳам таърихи 9 сентябри соли 1991. Бори дигар табрик мегӯм ба якояки шумо ин ҷашни таърихиро. Дар Тоҷикистон ҷашнҳои бузурги миллӣ, дар ҳамаи онҳо мо фақат як шахсро ё ин ки як нокасро метавонем, ки пеши рӯ биёрем, яъне омодагиҳо ва он ҷашнра ё ин ки он маъракаҳоро ба як нафар, ба диктатор Раҳмонов рабт метаҳанд. Аммо дар ҳамин шабу рӯзе, ки мо дар ҷашни 28-умин солгарди истиқлолият қарор дорем, ҳаминрам мехоҳанд боз рабт бутанд ба диктатор Раҳмонов, ки гӯё ин ҳам бо ташаббус ва бо сиёсати пешгирифта ва ин ҳам, яъне, дастоварди Раҳмонов бошад, ки ин маҳз дурӯғ аст ва ин як бофтаву сохтаи худшонае. Барои шумо як хотиррасон месозам, ки дар созишномаи соҳиб истиқлол шидан, яъне дар 9 сентябри соли 1991, шодравон Қадриддин Аслонов имзо гузоштанд, яъне имзо, муҳр гузоштанд, то ин ки имрӯз мову шумо дар ин ҷашн ё ин ки дар ин рӯзи таърихӣ қарор дорем. Аммо мутаассифона, ҷои, бигем, бадбахтӣ аст, ҷои нанг аст, ки аз он шахс ёд намешавад. Он шахса ҳатто ба боди фаромӯшӣ доданд ва намехоҳанд, ки номи ӯ гирифта шавад, монеъ мешаванд. Ҳукумат Раҳмонови бадрашк, бахел, душман дар ҳамин 28 сол дар ягон ҷашни истиқлолият, дар ягон, бигем, солаш номи ӯ гирифта нашид. Ва ҳатто вақте ҷашни истиқлолият мешавад, аз он ҷумла ҳамин ҷашн, шумо тасаввур кунед, дар ин ҷашн бояд ки аз таърих, яъне чӣ гуна истиқлолият ба мо ноил шид, бо кадом роҳҳо, киҳо дар ин даст доштанд, киҳо заҳмат кашиданд, киҳо ҷон доданд, ном гирифта намешавад. Таърихи истиқлолият ба даст омадан гуфта намешавад ба мардум. Танҳо мо дар ҳамин ҷашнҳо, чӣ Ваҳдат бошад, чӣ Наврӯзӣ бошад, чӣ Соли нав, чӣ истиқлолият, яъне ҷашнҳои бузург, фақат рақсу бозӣ, мадоихонӣ, таърифу ситоиши Раҳмонов, тамом. Ӯ думбаш чихт мегарда ё ки тамошо карда қарсак мезанад, шуморо масхара мекунад. Ҳоло он ки ҷашни истиқлолият боша, Ваҳдат боша, бояд аз таърих, яъне аз ҳамон рӯзи истиқлолият боша ки Ваҳдат боша, бояд ки ба мардум, ба насли ҷавон ё ки насли гуфти ҳамин диктатор, ки соҳиби истиқлол, бояд ки фаҳмонда шавад, ки бидонанд, ки таърих ё ки ҳамон санаи соҳиб ихтиёр, соҳиби истиқлолии Тоҷикистон чӣ гуна ба даст омад, то мардум бохабар бошанд, на ин ки таъриха иваз кунанд, бо васвасаҳо, бо афсонаву дурӯғҳошон биёранд, дар Раҳмонов ростш кунанд ё ки туғриш кунанд, ки ҳама Раҳмонова бигӯяд, ки соҳиби истиқлолият бо ташаббусу бо сиёсатҳои пешгирифтаӣ ба даст омад. Ҳоло он ки дар соли 1991, 10 рӯз пеш аз пароканда шудани СССР, яъне Шӯравӣ, Қаҳҳор Маҳкамов истеъфо дод ва баъд аз ӯ, яъне иҷрокунандаи муваққатан раисҷумҳур шодравон Қадриддин Аслонов раҳбарӣ мекард, яъне 10 рӯз пешаи соҳибистиқлолият муваққатан, яъне иҷрокунандаи раҳбари давлат. Имрӯз бибинед, аз ӯ ном гирифта намешавад. 2011 Ҳизби Демократ пешниҳоди қаҳрамони миллӣ карда буд ба Қадриддин Аслонов барои саҳми худша гузоштан дар истиқлолияти мамлакат. Соли 1999 диктатори Раҳмонова қаҳрамони миллӣ эълон карданд. Барои чӣ? Сабабаш ҳамин буд, ки дар 27 июни соли 1997 дар созишномаи сулҳ имзо карда. Инам қадар сабаб қади қаҳрамони миллиш эълон карданд. Агар ки барои як имзо, ки дар созишномаи сулҳ и қаҳрамон шида боша ё ки қабулш карда бошем, ҳамун шодравон Қадриддин Аслоновам як имзои созишномаи истиқлолията гузоштагие, ки 20 сол, 20 сол баъд аз шояд биё 25 сол баъд аз ин ҳодиса гузаштан, и рӯзи таърихӣ бояд он қаҳрамон эълон мешид. Хоб, барои ҳамин ҷашни истиқлолията бояд мо шумо ба қадрш бирасем. Воқеан ҷашни таърихиай, ҷашни камназирай. Бори дигар табрик мегӯм ҷашни 28-умин солгарди истиқлолияти Тоҷикистонро.